салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархтежӣ. имрӯз мо дар шаҳри душанбе бозори кӯшониён қарор дорем. ба шумо нархҳои дарора нишон медиҳем, дарори чӯбӣ, оҳанӣ. алейкум салом бародарон, заводской дарои Россия. хоб вазношон мебурояд 84-85 кило. даруни шаҳри Душанбе, доставка установка 4200 сум. бо ҳастай мақсад ҳами дара бориктари ва сабуктарш 3500. свет сиё, свет сери. иш ай барангиш 3200 сум установка хати. мақсад ноҳиёи дурду аст бошан хичонбаран то пеши таксиёшона доставкаи холӣ ва ку установка устораи дури ба нам намераф. арзон меғалташонда. установкаша минус мекунемша. ишам ҳамун дари 4200 дара камтарак вазнаш сабуктара свет серишам аст 3500. таи замок заводской Россия. хоб ана ёшам сетаи резин доранд, сетаи часпак 3000 аи установка хати. иш 4300 сум установка карди. дурунуш сери мешавад, дурунуш сафед. ё мебуроянд я 95 қариб 100 кило мебуроянд. ва шумоизолясияшон минватаи звук намегзара. пушиданошонам овоз надорад. ана ям дизайншам хушрӯй бадай. хоб 3300 сум установка хати. дурун сафед, дурун сиё. ям сетаи замок, сетаи резин. ира хитоиш установка хати 3000 ай. ҳозир хитоиша нишон метиҳем бо 3300 сум установка хати. ака гоҳе мешавад ки сиёнка бо мақсад ки хела мекашад, баъд нархҳо али шидан мегирад. як моҳ мешавад, ду моҳ мешавад, нархҳо бо поён мефурӯяд. ай дутабақаш установка хати 4800, бе установка 4600 хай бо муомила дора. ҳамон чиза дутабақаш 120 барш, баландиёи ҳамаш 210 мешаванд. стандарти ҳозиразамон. ана ин дутабақаш заводской хитоя ям зурай бад нест. сетаи часпак, сетаи резин. хоб ин установка хати 4000. бурда часпонданаш хати 4000. ана иш 4200. 4200 из заводской Россия. дурунуш бежви свет, сафед, да. хоб ана иш оинадор 3300 сум установка хати. ерам дари паҳми хушрӯай ғавзишон созад. ана уш 3200. хитоиша гуфтем ку 3000. ҳозир углшам нишон метиҳем хитоиша. ай российский 3200. установка даруни шаҳри Душанбе. ана иш 3000.
ҳамаш як заводу чизошон вазношон кам фарқ мекунад. Агар шумо изолясияшон ҳамаш як минивата сетаи замоки оригинали худаш. ин ду табақа Россия, як табақаш ҳам аст. Як табақаш 3000 установка қатӣ, ин ду табақаш 4650. ана ин ду табақа Хитой, инам гуфтем 4000. Установка қатӣ 4000 мешавад. Российский 4800 мешавад установка қатӣ. خب ана ям дари хушрӯи дизайншам дастҳоиш сиёҳ дурун сафед мешавад, дурун сери 3000 сомон установка қатӣ. асад устои профессионал ам мебаранд, чотка мечаспонанд, дари кӯҳнагира мекананд, мисол ира мечаспонанд, ҳамаш дар дуруш ҳисоб мешавад. ана ин дар ҳамон гуфтем 3200 российскиш, ин 3000 хитоиш. Хитоишам весш вазбина, ёқа бад нест. ана ишам 3000. свети коричневӣ, свети серебро дора. خب ана ям российскиан зури бадани ям хадавои дараи. خب бе установка бе ҳичи 1800 сомонаи. ака ида ози установка туғрӣ кунӣ, хоб вазбини бад меғалта жақ, хоб вазбин неста, хай мебура 35 кило болотар мебура вазнаш. свети сиёҳ, свети коричневӣ. материалошон ҳамаш хубай, утеплит, баъд заводскоян ё ҳамаш. خب иш 2250 сум, свети коричневӣ, свети сери, свети сиёҳ. иш бо вазбинтар, ҳамун заводу камтар вазбинтар вазн. ана ин 3000 установка қатӣ, ҳамун сафеде ки нишон додем, ин дарунаш сери чоп. сетаи резин, сетаи замок. خب ана иш ҳамун российскиша гуфтем 3300, хитоиш 3000 инами. ина дизайни берунаш. хитоиш фарқияташ камтарак сабуктар да Россия ба утеплити пеноплекс. утеплити Россия миниват. خب ана оинадор доставка установка 2900 сум мешавад. ям дари хубае. ана ин дароям заводскои Россия, краска, ин краскаи эмалай. беҳад фигураш хуби нағзаира, баъд вазнаш вазбинай. خب ин комплект, замок, часпак, ҳама чизои оригинал қатӣ 2050 сум. сор доранда ё якум сорташ 2050 сум. доставка даруни шаҳри Душанбе, фақат доставка бо устоша отдельно чақчақ мекунем, занг занам, устои профессионал аст. خب иш 1120 сомонай, якум сорт. краска, лакш кам блистит кардан мегира ира. бо ҳастай ҳамин чиза лакш кам як хиратар. 1120 сум комплект. خب ин хайтеко ҳастанд, комплекташ ям сорти якум 880 сомонай. хай бо боша 5-6 да бисёртар боша, камтарак скидка дора. 880 сум. замок, часпак, коробка, обналичка, дар. ина ламинато ҳастай, Россия, заводскоян ёям ҳамаш. خب 0833 класс 77 сум. бо дора фаскадор, уна ба дигari часпидаги, яко хат намебурора мақсад да. ба дигариш мешаса фаскадорш камтарак 2 сум 3 сум қиматтарай. ҳамин 07-08 хадавойтара. хай чанд ҳастай, масалан арзон ам бугам бо ҳастай, не ки ҳамёш ҳозирашта соз рафтесай. адресо шаҳри Душанбе, бозори Кушониён, даромадгоҳи 8 даромадгоҳ, ҳамин болои ҳар як дароза рақам кардагӣ. 8 даромадгоҳ, магазини 192, ҳамин дарозаи 8 рост ҳамхи сеюм рията туғрӣ мегира хариб. амрӯ парои дароза мешавад. 192 магазин. 919 43 82 86.
ватсапш ҳама вақт гирунай хай прамой визуфам кор мекунам. саломат бош. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.